салом алейкум бародаро. Ине роҳои ҳоитан. имрӯз 19 январ соли 2022 инеҷа дайрои сирховай камтар агар хатогӣ кунӣ мерай дайро иҷам эҳтиёт менӣ ки тез бигзарӣ ай шухо ин санг бо яке нафта бизанад хулоса як чашмат дар кӯҳа як чашмат дар роҳ ина дайро дайрои сирхов хай бародаро худо нигаҳдор